Эй, салом алейкум мардам. Бинед кондитсионерро мо полним бепул кардем, лохшон кардем. Лохшу мегӯяд сари замин ё ки ай шохаи дарахт чиндагӣ шем. Кондитсионерҳои Барс, Кристал, Импера ҳамаи намудош ҳастанд. моторои Invector 12 куба 12 кубомон сар мешавад ай 2500 то 3500 сомона. Доставка, установка ройгон дохили шаҳр, берунаи шаҳр фарқ надорад. Ина намунаҳош ҳаст бардоро. шумо метавонед фақат дар номерои болои экран мондагӣ дар WhatsApp муроҷиат кунед. мо доставка мекунем. чӣ хел ки ин бародар ай хиди ёвон заказ кардагиай ай совхози якум ай ёвон заказ кардагиай мебарем установка мекунем. ина усто полни багажа борш кардагиай ҳамин номерои хидмат номерои магазина метавонед дар ҳамин номеро муроҷиат кунед. установка доставкаш ройгон мешавад. ки ҷои хоҳед установка доставка ройгон мешавад. ина нигаҳ кунед бародаро усто чӣ хеле ки установка кард навор кард мода равон кардагиай берун дар кондитсионера бинед қоидави кор кесай вентилятш как надо тов додесай ана дарундам навораш ҳастай дарундам как надо хина кесай ба дили пир ба боварӣ метавонед шумо заказ кунед. хубии кори мо чие ки шумо 200-300 сум залог метаҳед. вақти хонада бурдак усто установка кард доставка установкаро кард қоидави дидем ки кор мекунад 100% проверка кардем боқӣ мондаи сума метавонем баъдан пардохт кунем.